سلام دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال عمر واسه. دوستان عزیز، در این نوار زیاده از 12 ماشین باشد از شهر و ناحیه است. ماشین باشد از 5500 سومانی سر می شود. نوار را با دقت تا آخرش تماشا کنید. از نرخ نوای ماشین گفته که تا با خبر شین. در کانال ما ابونه شین، ویدیو را لایک کنید، زنگولش کانال پخش کنید تا که نوار ما را پیش از همه تماشا کنید. کورس در بالای اکران است. ماشین آباتی ما اوپل ویکتر آ соли барориша соли 1993 солай. Моторш боша 1.6 литр простой буда, сӯишворӣ бошад гази бензинай. Ина салонаш ҳамаи даро простоя, коробка передаш механика. Магнитофоном доштаги аст, чиқаде ки дар навори мо дидисиз салони мошини. Як сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллон қайд 4 дискаи молодежин садаги аст, мега соҳиби мошин. Рангаш биреш шампана нарша бошад 24000 сомонӣ гуфтесад, бо муомила доша арзона мешида. Мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Касони харидори аниқа бародаро, мошина аз даст надиҳед. Дар номераи рӯи экрамдагӣ занг бизанед, вариантатон пешниҳод кунед. Маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. ماشین آباتی ما اوپل ویکتر BL دوتی سالی برورشش سالی 1997 ساله. موتورش باشه 1.6 لیتر بده، سوژواری باشد گاز بنزینه. همه در پرستویا کروک پرداش مکانیکا. ماگنیتوفون رادیو هم نوشتگی است میگه صاحب ماشین. با قریبی حجتاش داونشتگی بده، ایوچو سینمات کداگی میگه صاحب ماشین. 4 баллон қай хадавои навкаги аст, нарша бошад 28000 сомонӣ гуфтесад, бо муомила доша арзона мешида. Мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. Касони харидори аниқа дар номераи рӯи экрамдагии WhatsApp имодора марҳамат занг бизанед, вариантатон пешниҳод кунед. Маълумоти муфассала дар бораи ҳамин мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. دوستانی عزیز، ما با شما کانالی را توصیه میدیم که بهترین کانال و بهترین نوارو برآوریزه با فرمت فول اچ دی کنسرتو برآوریزه. نام کانال باشد کریم تیوی است. سیلکای کانال در کامنت‌های ما ذکر بید کردگی. مرحمت کرده دارین، آبونه شین و دستگیرش کنین. چخیلی که برادر درخواست کردین اوپل اسرا در کوزوی کاروان. سالی برآوریش سالی 1992 ساله. موتورش باشه 1.6 لیتر بده، سوژواری باشد گاز بنزین هسته. ҳамаи дарош простой буда, коробка передач механикай. Магнитофон радио низ доштагӣ аст, мега соҳиби мошин. чиқел ки дар навори мо дидисед састайни мошина. ба қариби ҳуҷҷатош тамом шудагӣ буда, сироши бародар расум дар кор буда. нарша бошад 17000 сомонӣ гуфтесад, бо муомила доша арзона мешида. дар пеши мошин дагавар буда. ماشین این قرار دارد در شهر کولوب. کسانی خریداری انیقه برادران ماشین از دست دادند، مرحمت در نمره روی اکرامدگی زنگ بزنید، وریانتتون پیشنهاد کنید. معلومات فاصله درباره ماشین از خود صاحب همین ماشین پرسان شوید. ماشین آباتی ما پلاس رفت در کوزوی کاروان. سال برآوریش سال 1997 ساله. موتورش باشه 1.6 لیتر بده، سوژواری گاز بنزین هسته. این سالنش همین در پرستوی کاروک پرداش مکانیکا. ماگنیتوفون доштаги аст, чиқел ки дар навори мо дидед салони мошина кондитсионерша кор мекардаги аст, мега соҳиби мошин. ҳамаи баллонош нав задагӣ, як сола ҳуҷҷат дорад. нарша бошад 36000 сомонӣ гуфтесад, бо муомила доша арзона мешида. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. касони харидори аниқаи бародарон мошина аз даст надиҳед, марҳамат занг бизанед, дар номераи рӯи экрамдагӣ вариантатон пешниҳод кунед. маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. чиқеле ки бародаро дархост кардин Opel Astra F дар кузви Сидан. соли бароришаш соли 1996 сола. моторш боша 1.6 литр буда, сӯжворӣ бошад газ бензин ҳастай. ҳамаи даро простоя, коробка передаш механикай. магнитофон доштагӣ аст, кондитсионерш кор мекунад, мега соҳиби мошин. ҳамаи баллонош нав зага, хадавои нав кардаги буда, рангаш биреш шампанай. 6 моҳ ҳуҷҷат доштагӣ буда, нарша бошад 35000 сомонӣ гуфтесад, бо муомила доша арзона мешида. мошина ин қарор дорад дар ноҳияи Вахш. касони харидори аниқай марҳамат кардан мошина аз даст дадед, дар номераи рӯи экрамдагӣ занг бизанед. маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. мошини албаттии мо Opel Astra F дар кузви Караван.
соли барориш соли 1993 солай. Моторш бошад 1.6 литр буде, сушворі бошад газ бензин ҳастай. Ҳамаи таро простоя коробкапередач механикай. Магнитофон доштаги аст мега соҳиби мошин, чихеле ки дар навори модидиси састани мошина. ҳуҷҷатош ба қарибӣ тамом шудагӣ бидай, 4 балон қайд 4 дискаи маладиёжни нав задагӣ аст. нарша бошад 18000 сомон муфтисад, бо самоомила доша арзона мешидай, мошин дар пеши мошин дагавар бидай. мошинаи нав қарор дорад дар шаҳри Душанбе. марҳамат бародаро дар номераи рӯи экрандагӣ занг бизанед, вариантатро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. мошин навбатии мо Plus Rev дар кузви караван. соли барориш соли 1994 солай. моторш бошад 1.6 литр буде, сушворӣ бошад газ бензинай. ин салонаш. ҳамаи простоя коробкапередач механика аст. чихеле ки дар навори мо дидесед салони мошина. краскаш сухтага як краска талаб мекунад дӯстони азиз, 6 моҳ ҳуҷҷат дорад, 4 балонаш қайи хадавои нав кадаги аст мега соҳиби мошин. нарша бошад 18000 сомонӣ гуфтесад, бо самоомила доша арзона мешидай. дар пеши мошин дагавар бидай. мошинаи нав қарор дорад дар кони бодом. марҳамат занг бизанед, вариантатро пешниҳод кунед, маълумоти муфассал дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. чихеле ки бародаро дархост кардед на Plus Rev универсал. соли барориш соли 1998 солай. моторш бошад 1.6 простой буде, сушворӣ бошад газ бензин ҳастай. дар электропакета дарга простоя коробкапередач механика. магнитофон садагас кондитсионерш кор мекагас мега соҳиби мошин. 11 моҳ ҳуҷҷат дорад, 4 балониш 80% ба қарибӣ хадавои кадагӣ ҳаст мега соҳиби мошин. нарша бошад 38000 сомонӣ гуфтесад, бо самоомила доша арзона мешидай. мошинаи нав қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касони харидори аниқа марҳамат дар номераи рӯи экрандагӣ занг бизанед, вариантатро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. мошин навбатии мо Plus Rev универсал. соли барориш соли 1998 солай. моторш бошад 1.6 катек буде, сушворӣ бошад бензини холӣ ҳаста, вообще газа дидагӣ нест. ин салонаш. ҳамаи дарои электропакета коробкапередач механикай. магнитофон доштаги аст, кондитсионерш кор мекунад мега соҳиби мошин. чихеле ки дар навори мо дидесед салони мошина. ранга сабз аст, 6 моҳ ҳуҷҷат доштагӣ буде, нарша бошад 36000 сомонӣ гуфтесад, бо муомила доша арзона мешидай. мошинаи нав қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касони харидори аниқа мошина аз даст надед, марҳамат дар номераи рӯи экрандагӣ занг бизанед, вариантатро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. чихеле ки бародаро дархост кардед ваз 2106. соли барориш соли 2001 солай. моторш бошад 1 литр буде, сушворӣ бошад бензини холӣ аст, мошин вообще газа дидагӣ нест. ҳамаи даро простоя коробкапередач механика. рангаш кабут аст, 4 балонаш 80% мега соҳиби мошин. чихеле ки дар навори мо дидесед салони мошина. 1 сола ҳуҷҷат дорад, сроши бародар дар сум дар кор будай. нарша бошад 5400 сомонӣ гуфтесад, бо самоомила дорад мега. мошинаи нав қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касони харидори аниқа бародаро мошина аз даст надед, арзонай. вариантатро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи ҳамин мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. чихеле ки бародаро дархост кардед ваз 21099. соли барориш соли 2000 моторш бошад 1.5 инжектор задагӣ буде, сушворӣ бошад газ бензина. рангаш сиёҳ аст. чихеле ки дар навори мо дидесед састани мошина. ҳамаи даро простоя коробкапередач механика. самбуфер задагӣ аст мега соҳиби мошин, 4 балон қайд 4 дискаи маладиёжи нав задагӣ аст. 3 моҳ ҳуҷҷат дорад, нарша бошад 5500 сомонӣ гуфтесад. мошинаи нав қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касони харидори аниқа бародаро мошина аз даст надиҳед, арзон аст. вариантатро пешниҳод кунед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед.
خیلی که برادر درخواست کردین واز 21.10 سال باروش سال 2010 سال موتورش باشه یک 6 لیتر بده سوشواری باشد گاز بنزین در کوز ویسیده رنگش کریستال این سالنش 4 در الکتروپاکت کاروک پرداش مکانیکای مانیتافون زدگی است خیلی که در نواری مادی دست سالونی ماشینا айчо синимат кардагӣ буда 1 сола танировка задагӣ зад нишондагӣ 4 баллон нав задагӣ аст мега соҳиби мошин молодежни кардагӣ аст задни камераам дорад нарша бошад 18000 сомонӣ гуфтесад босам муомилат доша арзона мешавад мошинани қарорро дар шаҳри душанбе марҳамат дар номерои экрамдагӣ занг бизанед фаъолиятатонро пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед мошин навбатии мо ваз 21.09 соли барориша соли 1996 солай моторш боша як 5 инжектор задагӣ буда сӯшфорӣ бошад бензини холӣ аст вообще газа дидагӣ нест ин салонаш ҳамаи дар он простоя коробка передач механика магнитофон доштагӣ аст чихеле дидеса дар навори мо салони мошина дмоа ҳуҷҷат доштагӣ буда 4 баллон қайд 4 дискаи молодежни задагӣ аст мега соҳиби мошин сроши бародар да сум дар кор буда наша бошад 8000 сомонӣ гуфтесад бо самоомилат доша арзона мешидай мошинани ол қарор дорад дар шаҳри душанбе марҳамат дар номерои рӯи экрамдагӣ занг бизанед фаъолиятатонро пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин